Давай. Nasıl? Мгм. Раф. Нормально? Кушай. Нагрума. Кантали себе. Ставка бья, поставка канталу. салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали специалист CJK. бо шумо ҳастам усту хушбахт. бародарони азиз, чӣ хеле ки мебинед паталука мо порча порча ба шумо нишон дода будем, даже прамо эфир карда будем 3-4 бор ки шумо тамошо кунед, бинед ки паталуки мо яъне бучид, даже краскаҳошам ҳамаша буд кардаги ҳастем, абоишам ҳамаша. ва дар ин ҷо лайка гузоштан гиред, эфири мо паҳн шудан гира, бародаро дароянд тамошо кардан гиранд. Инаи бародармон Зиёддин бо ҳамроҳи анин бародар мо анами хонара задем. Ин хона дар ҳамин эфирмон гуфтем, чанд бор маълумот додем ки намихе размерош ҳаст. Иншаллоҳ бачаҳко бисёр шудан гиранд, мо ҳамаша мефаҳмонем. Салом алейкум. Салом алейкум бародар. Айка якум қаб гав нестай. Фаридун Самадов. Салом алейкум ака. Шогирд намегири, гав нестай бародар. Насиб дабоша мегирем. Миша салом салом. Назрин 08. Салом алейкум. Ваҳдат Тангаи Сила. гав нест бародар. Раҳмати калон. Лайка монем бародарони азиз, лайка фаромӯш накунед. Лайка шумо ки монден, эфир паҳн шудан мегирад, дараҷа бисёрӣ мешем, бо тамошо мекунам бачаҳко я паталука мебинам. дар шаҳри Ваҳдат задем, беҳтарин паталука. Кумдур дар эфир ҳастем ки ютуб кан. Чун дар ютуб ҳастам? Я лайка чун мешин. Блин, эфир чё сам сейчас наконечко начали. Настеньку. Люстра ключи дар ин ҷа бародар люстраро гирон кардан намеша, барои ки аз яъне выключателои мо задагӣ нестанд. Фақат ҳозир розетка мондагӣ ҳастем, мумкин нестаи хали то розеткаша начаспонанд, ай гирон намешавад. Краска цвет масляный. Бале краскаи масляный бародар, мешид ки матви краска. Мешид ки дига намуд краска ва яъне бисёр чанг мешавад, чанга тез меқапад. Краскаи матви мо назадем, мо краскаи масляный задем. Дар я паталоки дигарам зада будем ба монанди ҳамин намуд паталок. Дурозии хона ки дуроз буд, мо дар ҳамун ҷора краскаи масляный зада будем. Краскаи қимат аст, аё арзонакош нест. Люстра выключи. Люстраро мо гирон кардан наметонем, барои ки оли мо разетка қатъимондагӣ ҳастем. Агар мо люстраро гирон кунем, галагино мемуранд. Барои ҳамқа мо фақат якташа гирон кардагӣ ҳастем, галагиноро. Мушаалло. Лайка монем бародаро, ҳами
ефир я паҳн шава бо бачаҳко тамошо мекунанд. Ин паталоки замонавии намо дар хонаи 680 ба 337 бародарони азиз, баландиш 270 нам паталока задем, яъне тоғри гирифт дар бари боло паставка сохтем. Ина паставкарам ҳаста, паставкашам ҳаст. Паставка дар бари боло сохтагия бародарони азиз, даврае ки дар гирди паставка мебинед сафед аст давра. Анам давра 8 сантиметр баромадаги аст ва гирди паставка сета полка тоқча дора, ӯ 12-13 сантиметр баромадаги аст. Бо гирд ба гирди вай короб шудаги аст ба гирди паталок ва поёнаш бошад бародарони азиз, поёнаш 25 сантиметр баромадаги аст, 4 та полкача дора. Бо моли сёнка мекунед, тамошо мекунед, 4 та полкача. Беҳтарин паставкаи замонавӣ аст. Вай паставка полни краскаи сиёҳи маслини задаги аст ки шуштааш мешавад. Бошад эмулсия задаги астем, ай болош лак задаги астем, ваям шушта мешавад бародарони азиз. Номери телефон тате, номери телефон 93 11 03 01 миша. Абдулло Исмоилов, короче, усто беҳтарин ман дар давлати Африка, город Аганда кор гирифтагиам, 4500 квадрат гипс мерай. Зангт мезанам ҳозир. Абдулло гап нестай бародар, занг бизанед суҳбат мекунем бо Хуршед Зоиров. усто хушбахтсозӣ наомадӣ, мерем иншалло, наздик омадаги аст, билетам сафар дорем, бояд бирем. Абдулло Исмоилов тамоми хароҷоташ ба гардани ман. Миша бошин. Шамсиддин Наҷмиддин зиё фахр кардестай аки дар эфир. Гап нестай бародарони азиз, айка гузоштан гирен эфир панҷидан гиря бародароя дороян тамошо кунанд. ва бародарони азизи, паталоке ки мо задем беҳтарин паталок аст. даврое ки мебинед сиёҳ ҳастанд, анам давро 4 сантиметр хамидаги ҳастанд. ҳастагои вай дирнои идамо абои падбор кардем, яъне анами абое ки дар танаи девор задем, ҳами абоя бо дар дирни ҳавай задем ва мешава ҳамира ки дига намуд ндф ки аппарат қати мебиранд глош зури ба даст, ӯ кантараки дар иҷа ки имконият набуд, мо дар ҷои вай абой задем. хай абоям беҳтарини бад омадаги аст. боз намоя нишонтон метем, як тамошо кунем бародарони азиз. ина паталок, короче, ҷа освещениям дора бародарони азиз. освещенияш шланг гирон меша, як палажини саб сафед. боз мо гирон кардан наметонем, барои ки светои мо сайдинит кардаги нест, мумкин нест гирон кардан, сайдинит кишид. бо мақсад мо видео мекунем. вайна бародарони азиз, абой задаги тайёр аст, яъне ҳамаш тайёр шудаги аст. дар дирни давро абой задаги ҳастем. вай даврое ки мебинед 4 сантиметр хамидаги ҳастанд бародарони азиз, ва ин шамоша 4 сантиметр барои хела меҳнат, хела яъне заҳмат кашидаги ҳастем ки ба и рост шудаги аст. атак мебинед мегид картинка ин настаяш ман барои хай хела заҳмат мекашидӣ ба бошавад. ямаш тайёр аст. люстрашон задаги ҳастем. ина бародарони азиз, ина паставкаи мо, ина паставка. ина паставка бародарони азиз, анин паставкае ки мебинед 12 сантиметр баромадаги аст аз танаи девор. ё ҳама ба гипс шудаги ҳастанд ва аз болои эмулсия задаги ҳастем. эмулсия яъне қимат аст. аз болои эмулсия бо чӣ задаги ҳастем, яъне лак задаги ҳастем ки моиши аст
шушташ мешавад. Иш аиш фарқ дорад. Иш 8 сантиметр аст, иш 12 сантиметр. Ва поён бошад полка. Полка бахшашид бо нав эфирда даромад дар бораи паставка маълумот дода сафдем ки дар байни алоқа шид ки мақсад устои абделчик 16 дем, яъне 16 рӯза будуш кардем. ин як гап нест. ҳичи бародар, ин ҳамин ҷаҳат охири кормон буд ки имрӯз буд кардем ва эфирда баромадем ки бачакҳоро нишон диҳем, барое ки як ду се борам эфир карда будем. Вақт яъне тайёр набуд. мо эфир кардем, яъне дар ҷои кор буд, нишон додем ба шумо, тамошо кардед ки хона на он қадар тайёр буд, яъне маълум набуд. Вақте бинед бародарони азиз ки дар инҷа камтар эфири мо канда шудааст, мо тайёр кардем, яъне хонаро буд кардем. кай устод ба тарафи қишлоқҳо заказ шава мерин? бале мерем, чуа не? ҳозир якем наметонем, барое ки ҳозир дигар кор нагирифтаистем. лайкамондан гирем бародарони азиз, лайкамондан гирем, эфир паҳн шудан гирад. ба хотири меҳнату қадар мо заҳмат кашидем дар инҷо. тайёр шуд бо баҳри шумо пешниҳод кардастем ки тамошо кунед, бинед ки чӣ тавр мо яъне ремонтҳо мекунем. ремонт бародарони азиз яъне классик аст, халид ҳарранга нест ки дилта бигира. фақат ин мақсад як положение, ду положение краскаш задаги ҳастем, сафеду сиёҳ задаги ҳастем.
Добро, пожалуйста, в чат не забивайте конфиденс своих данных. اینا برادران عزیز یک کاتالوگ بهترین دیگه زدیم در 2021 که بینید در خانه 680 با 70 که ما فیگور را خموندیم بلندی خانه شید دونیم هم خیلی نرمال نیست و اینا پتالوگ قطعی پاستافکش است این افیر پاند به خاطر مهنت را که ما کانال اسپسیالیست سجکی دروید برادران عزیز تماشا کنید بهترین نوارها است که ما تمام نازک شقتی فهمودگی هستیم خیلی یک روز نه یک روز در کار میشم میگن 100 روز در بار یک روز در کار با هم خاطر دستگیری کنید انشاءالله میبینی که خیلی دعوت کردیم رفتیم با ریمونتی خونه هستیم Куда я приехал, через у меня? Voilà. Ne? Ne mi da? Non di sa. Tabii fırsat olursa ulaşılabilir. Şeylerin içine kalacak.